аксари кӯдакон дер ё зуд соҳиби хоҳар ё бародар мешаванд. Барои кӯдаки 3-7 сола ин як тағйироти бузург дар ҳаёт аст. Ногаҳон диққати волидайн бояд бо тифли нав тақсим шавад. бисёриҳо дар аввал ҳисси ҳасад ва нороҳатӣ аз худро дар канор монданро таҷриба мекунанд. ин табиист ва моро зарур аст ки фарзанди калониро пешакӣ омода намоем ва баъд аз таваллуди кӯдаки нав ба ӯ низ вақти босифат ҷудо кунем. пеш аз таваллуд бо кӯдаки худ дар бораи бародарча ё хоҳарчааш суҳбат кунед. якҷоя китоби кӯдакона дар бораи пайдо шудани тифл ё дар бораи оилаҳое ки фарзанди дуввум доранд бихонед. бигӯед ки ӯ акнун ака апа мешавад. ин калимаро бо ифтихор ва масъулият шарҳ диҳед. масалан, ту ака мешавӣ бачаҷон. ин маънои онро дорад ки хоҳарат аз ту бисёр чизро ёд мегирад. ту ёрдамчию муҳофизаш мешавӣ. аммо нагузоред ки ӯ фикр кунад акнун меҳру муҳаббати шуморо аз даст медиҳад. таъкид кунед ки ишқи шумо барои ҳарду фарзанд кофӣ хоҳад буд. бигӯед ки вақте ӯ ба дунё омад, ӯро ҳам айнан ҳамин қадар дӯст медоштед ва акнун дилатон бо дуюмӣ калонтар мешавад. баъди таваллуд кӯдаки навзод табиист вақти зиёди шуморо мегирад, махсусан модарро. кӯдаки калонӣ метавонад баъзе рафторҳои қафомондаро нишон диҳад. масалан, боз шир мехоҳад ё гапро кӯдакона мекунад. ин нишонаи он аст ки таваҷҷӯҳ меҷӯяд. кӯшиш кунед ба ин асабӣ нашавед, балки вақти махсус барои ӯ ҷудо кунед. масалан, вақте тифл хоб аст, шумо бо фарзанди калон китоб хонед, бозӣ кунед, ба сайругашт бароед. агар имкон бошад, танҳо шумо 2 нафар. муҳим он ки ӯ ҳис кунад ҳамоно азиз аст. баъзе оилаҳо тӯҳфа харид мекунанд, гӯё ки кӯдаки нав ба ака ё апа тӯҳфа овардааст. ин як расми муфид аст то муносибати аввалин ширин шавад. дар кори нигоҳубинии кӯдаки нав фарзанди калониро ҷалб кунед, аммо бо хоҳиши худи ӯ. масалан, пурсед: метавонӣ памперсро биёрӣ? ё лутфан барои хоҳарат ин ҷуробчаро бипӯшонем, ёрдам медиҳӣ? аксари кӯдакон бо ифтихор ин корҳоро мекунанд, лекин агар набошад, маҷбур накунед. ту ака апа бояд ин корро кунӣ, гӯён ҷанг накунед. бигзор худ оҳиста ва дар шакли бозӣ бошад. шумо метавонед таъриф кунед. албатта ноҳинҷориҳо ҳам мешаванд. фарзанди калонӣ шояд гоҳе қаҳр кунад ё ӯ гирья мекунад, шуморо асабӣ мекунад. дар чунин мавридҳо аввал эҳсосашро эътироф кунед. ман медонам ки ту нороҳат ҳастӣ. мо мушкили туро ҳал мекунем. оҳиста оҳиста ин марҳила ҳам мегузарад. одатан пас аз чанд моҳ ё сол баъди калонтар шудани хурдӣ онҳо дӯстии ширин барқарор мекунанд. мисолҳо аз ҳаёти худ ё оилаҳои дигар оред ки бародару хоҳарон чӣ тавр якдигарро дастгирӣ мекунанд. ин дар дили ӯ тухми муҳаббат мекорад. оё шумо фарзанди дуввум ё севум доред ва фарзанди калонӣ чӣ гуна эътироз ва қасди мутобиқшавӣ дошт? шумо ӯро пешакӣ омода карда будед ва баъд аз таваллуд чӣ гуна муносибат кардед? шарҳи шуморо дар комментария интизорем. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Мешавад бисанд